зани 37-сола бо се кӯдаки ноболиғаш ҳангоми обозӣ дар дарёи Сир ба ғарқшавӣ дучор гардиданд. онҳо сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов буда ноболиғон, 2 духтару 1 писар дар минтақаи хавфноки дарёи Сир бо обозӣ машғул буданд. ҳодисаи мазкур соати 14:40 санаи 11 июни соли 2022 аз ҷониби масъулини бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. ҳафтаи гузашта дар ҳудуди наврӯзгоҳи шаҳри Хуҷанд дар ҷое ки манъ карда шудааст 4 нафар аъзоёни як оила сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми гузарондани рейдҳо аз тарафи навбатдорон, наҷотдиҳандагони бахш дар шаҳри Хуҷанд ва наҷотдиҳандагони раёсати дастаи зудамали раёсат ҳангоми обозӣ карданд ки дучори ғарқшавӣ мешуданд, наҷот дода шуданд. дар вилояти Цуғ давоми 6 моҳи соли равон 15 нафар дар кӯлу дарёҳо фавт диданд. ин шумора дар қиёс бо ҳамин давраи соли 2021 6 нафар зиёд мебошад. бинобар таҳлили мутахассисон ҳодисаҳои ғарқшавӣ асосан дар шаҳрҳои Хуҷанду Панҷакент ва ноҳияҳои Масчоҳу Спитамин бештар гардиданд. аз 15 нафар ғарқшудагон 12 нафарашон ноболиғон маҳсуб меёбанд. умуман дар ҳудуди вилояти Цуғ дар кӯлу дарёҳо то ба имрӯз аз аввали сол то ба имрӯз 15 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст ки онҳо аз тарафи наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамали наҷотдиҳӣ ҳам раёсати вилоят ҳам шаҳри Хуҷанд ва аз тарафи аҳолӣ дарёфт гардида ба мақомотҳои дахлдор супорида шудааст. асосан ҳодисаҳои ғарқшавӣ аз аввали сол то имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Масчоҳ, Панҷакент, Спитамен ба қайд гирифта шудааст. аз рӯи мушоҳидаи мутахассисон давоми 2 ҳафтаи охир шумораи сокинон дар назди соҳили дарёи Сир зиёд гардидааст, зеро ҳарорати ҳаво якбора гарм гардида сокинон барои обозӣ ба назди дарёву кӯлҳо мераванд. аммо бештари онҳо оддитарин қоидаҳои обозиро риоя намекунанд. наврасон бероҳбаладии калонсолон ба макони обозӣ меоянд. инчунин барои обозӣ мавзеи хавфнокро интихоб менамоянд. аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми машғул шудан ба обозӣ дар ҷойҳои манъшуда ба обозӣ кардан машғул нашаванд. он нишонаҳо, он лавҳаҳое ки дар назди кӯлу дарёҳо насб карда шудааст, пеш аз обозӣ кардан ба он шинос гарданд. дар шаҳри Хуҷанд 10 минтақаи хавфнок барои обозӣ ба қайд гирифта шудааст. инҳо дар назди боғи фарҳанги фароғатии Наврӯзгоҳ, пули Ҷашнӣ, назди беморхонаи Дилшиносӣ, назди чойхонаи Аҳрулло, пули Исмоили Сомонӣ, назди шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд, боғҳои фарҳанги фароғатии Камоли Хуҷандӣ, Ғалаба ва микроноҳии 13 мебошад. дар ин минтақаҳо бинобар вуҷуд доштани гирдобу чуқуриҳо ва тез будани маҷрои об обозӣ кардан қатъиян манъ мебошад. гузориши Уғлой Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.